санаи 1 декабр дар бинои асосии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ аз ҷониби парки технологӣ озмуни ихтироъкорон ва навоварон ба таври хотирмон баргузор гардид. маврид ба зикр аст ки дар озмуни мазкур аз рӯи равияҳои энергетика, технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсия, равияи нақлиёт, технологияи кимиёвӣ, мошинсозӣ ва саноати сабук, равияи сохтмон ва меъморӣ, технологияи маводи сохтмонӣ баргузор гардид. дар ин озмун 30 адад кори эҷодии донишҷӯён манзури ҳайати ҳакамон гардид. бояд тазаккур дод ки айни замон парки технологии донишгоҳи мазкур асосан корҳои илмиву таҳқиқотиро бо корхона ва ташкилот дар асоси шаҳрнома ба роҳ мемонад ва дар ин замина барои донишгоҳу донишкадаҳои кишвар таҷҳизоти лабораторӣ тайёр менамояд. парки технологии донишгоҳ дар ин самт корҳои зиёдеро ба анҷом мерасонад, махсусан дар ёфтани ҷавонҳои болаёқат барои дар самти ихтироъкорӣ. мо дар ҳамин самт корҳои зиёде бурда истодаем ва бо воситаи парки технологӣ ҷавонони болаёқатро барои иштирок кардан дар озмунҳои минбаъда, махсусан дар озмуни илм, фуруғи маърифат дарёфт мекунем ва ба устодони алоҳида вобаста мекунем. дар зери роҳбарии устодон онҳо омодагӣ мебинанд. чуноне ки аз рафти баргузории ин озмун аён мегардид, ошноӣ бо корҳои эҷодии донишҷӯён дар ин гуна озмунҳо ва роҳнамоии онҳо барои ширкат дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ин ягона мақсади устодони соҳибтахассуси донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ мебошад. аз техникаи коркарнамудаи навоварони ҷавон бармеояд ки ҷавононро ин гуна озмунҳо дар ҷодаи ихтироъкорӣ такони бештар медиҳад.